моҳиравон толибони силоҳбадаст савори мошинҳои зирепӯши истеҳсоли амрико дар кӯчаҳои шаҳри хусти афғонистон гашт ва ё паради низомӣ доир намуданд. ин як намунаи хурди силоҳу муҳимот ва техника аст ки толибон дар моҳи августи соли гузашта ҳангоми фурӯпошии ҳукумати рӯ ба ғарби афғонистон ғанимат гирифтанд. акнун бо ин силоҳу муҳимоти замонавӣ толибон мехоҳанд ин гурӯҳи ошӯбгар ҳамчун артиши муназзам рӯи кор оянд. 12 январ 150 толиби силоҳбадаст таълими семоҳаи низомиро хатм намуда ба воҳидҳои таъиноти хос ё худ командо номнавис шуд. ҳозир мо пурра омодаем вазифаҳои омехтаву душворро иҷро карда ҳар гуна таҳдидро зери назорат қарор диҳем. мо тавассути амалиёти густохона душманони динамон, ватанамон ва мардуми мусалмонро маҳв мекунем. аммо суол ин аст ки оё толибон хоҳанд тавонист ки ин таҷҳизоти муосири низомиро мавриди истифода қарор диҳанд? то кунун халабонҳои толибон фақат чархболҳои Ми-17 русиро истифода мебаранд. мушовирони низомии амрико кормандони фаннии зиёдеро тарбия карданд ва ҳоло шуморе аз онҳо ба толибон пайвастанд. бар илова толибон метавонанд аз кишварҳои аврупои шарқӣ барои чархболҳои Ми-17 қисмҳои эҳтиётӣ дарёфт кунанд. аз ин рӯ фикр мекунам онҳо истифодаи ин чархболҳои русиро то муддате идома медиҳанд. ташкили артиши муназзам яке аз талошҳои асосии толибон барои касби нуфузи байналмилалӣ будааст. фармондеҳи ин гурӯҳи исломӣ таъкид мекунад ки ташкили артиш барои назму суботи дохилӣ ҳам зарур аст. мо аз тамоми ҷавонони қавму қабилаҳои афғонистон даъват мекунем ки ба артиш пайванданд. биёед ҳамаи афғонҳоро муттаҳиду артиши нерӯманду муназзами бунёд кунем ки бо тамоми олам сабқат кунад. коршиноси амрикоӣ мегӯяд агар толибон артиши муназзам барпо кунанд дар кӯтоҳмуддат амнияти минтақа таҳким меёбад. агар толибон нерӯи муназзами амнияти ташкил кунанд ва имкон надиҳанд ки гурӯҳҳое ба монанди даҳшатафканони давлати исломӣ тавсия ёбанд ва имкон надиҳанд ки боз як ҷанги нави бародаркушӣ сар занад, дар кӯтоҳмуддат амнияти минтақа тавсия меёбад. вале дар дарозмуддат ин нерӯ ба ҳамсоя кишварҳое ба монанди Покистон ва Эрон як таҳдиде хоҳад буд. طالبان با این کشورها در مسائل به مثل مرز و مهاجرت اختلاف دارند. اما کماندوهای توزنفس طالبان اصرار می‌ورزند که به کسی تهدید نمی‌کنند. ما با جامعه بین المللی و به ویژه همسایه‌هایمان رابطه حسن همجواری و احترام دو جانبه برپا خواهیم کرد. ما انتظار داریم که آنها به امور داخلی ما دخالت نکنند. هر عمل عکس العمل دارد. ما اطمینان می‌دهیم که خاک کشور ما برای تهیه حمله‌ها به کشورهای دیگر استفاده نخواهد شد. در همین حال کارشناس شرودن میگوید در برابر تلاش تنظیم ارتش نو طالبان امکان دارند که شماری از تکنیکای نظامی غنیمت گرفته را به کشورهای خارجی فروخته سرمایه برای بیرون رفت از وضعیت بحرانی کنونی را پیدا کنند.